даҳуи январи соли дуаубч тахминан соати нн0 дақиқа ронандаи автомашини тамғаи мерседес бенс муҳаммади фарҳод соли таврудаш ҳнаша сокини ноҳияи диваштич ҳангоми ҳаракат дар шӯрои душанбеи хучанд чаноқ дар ҳудуди ноҳияи диваштич авзудаи дораи воситаи нақлиёт наваромада пиёдагард салимов шавқат соли таврудашн сокини ноҳияи мазкурро пахш намудааст дар натиҷа пиёдагард салимов جراحات وزن جسمانی برداشته در جای اودیسا به حرکت رسیده است اوید بین اودیسا سنجش های ادامه دارد به شعبه وزارت کارهای داخله در شهر کورو با ریزه جوان بیست سوکن ساکن نوی همدانی مراجعت نموده است که نومی ینور سال 2024 تخمین ساعت 29 دقیقه شخصان نامعلوم در محل یکمی مای شهر کلوب بارای آشکارو و زوروبری از دشت شمیانش رو که در داخلش 2100 زمانی داشت تصرف نموده از جای اودیسا غایب زدند. ҳангоми гузарондани чорабиниои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷануби кормандони милитсия муайян карда шуд ки ҷинояти мазкурро ҷавони 22сола бо ҳамсолонаш содир намуданд аз рӯи ҳодисаҳои мазкур тафтишот идома дорад